خانمان و خواهران عزیز، کسانی که خانه‌نشین و یا اینکه دانشجو هستند و میخواهند جیب و یا همیانشان پر از پول باشد و محتاج کسی نباشند، پس من به شما کار پیشنهاد میکنم. کار در شرکت فیبرلیک. کار خیلی آسان و قلای است. ابوچینیا و رجیستراسیا باشد رایگان، یعنی با قیدگیری و آموزش برای شما به پول است و معاش باشد از چالاکی خود شما وابسته است. شما می توانید در یک ماه از 70 سومان تا 7000 سومان معاش بگیرید. رقمی که روی اکران گذاشته شده است، شما می توانید زنگ بزنید و یا با واتساپشان مراجعت نمایید. با شما برار موفقیت و برکت را تمنا می کنم. جیب پر، چهره زیبا با فیبرلیک. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвоне барои шумо куртаҳои духтагӣ барои апои бузбаланд ина марҳамат ай паплени дубайский ай дубайский папленои якам сот кардагиан нархшон 150 сомон ҳам почадор ай ҳам бепоча ина марҳамат 150 сомон ина ҳамаи расветкош ҳаст ай пешошон санг задагиан ина хеле бо чӣ дорад неш падарашка пешонда ҳамаш боз як конкуренсия ки вазмин рафтестай баъд дизайнерский санг задагиан ина марҳамат санги дизайнерӣ 150 сомон ин агар материалша ҳисоб кунем шумо мегиред гӯё ки пули духт шайда ина марҳамат бибинед кадомида ки дар кора инами ватсапи таҳта занг бизона ҳамаи маркаш ҳастай ҳамаи маркаш ина ҳастай яд бигиред на папленои тоза вақте дубайскиро мепӯшед шумо хай дубайский папленро медонед ки чӣ хел нағзан расветкош ина якта дута қариб 20 расветка ҳастай 20 расветкаш ина ҳаст сияҳшам ҳаст чизе ки шумода маъқул мешава ҳамин чизоро шумо ёфта метавонед марҳамат пака ҳози чизо ҳастанд кадоме ки харид кардания мием бозори Корвон харид мекунем кадоме ки наметавона анаво занг бизанед мо дастафка дорем ай 50 сар мешавад то 60 ина марҳамат биёед кадомида ки маъқула инами кирто то 60 пушаб материалшда гарантия барое ки паплени дубайский паплени простой нест ё вайрон намешаванд чихел кадоме ки паплени дубайскиро пӯшидагӣ боша мефаҳма ки ё чихела пуштчам нишон метем ҳар гурдига пуштуша нишон метем бо ҳам расветка доред ҳам қадафа бо таъда бо расветкошам ҳастанд ина марҳамат бинед ина кабудшам ҳастай сафедшам ҳаст барои ҳоҷиёам ҳастай касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шавад лайк монед марҳамат чизро тамошо кунед ина болодам киртои атласшам ҳастай атласошам аҷоиб бутан хушрова гарантия қатъиян атласо то размер чанда напа то 56 размера ина марҳамат кадомида ки атлас дар кора 56 агар аи кирто бигин ё то размери 60 ҳастанд боқи сарбаланду обод бошед видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед худо ҳофиз